дар ин парваришгоҳ се намуди гулмоҳиро парвариш мекунанд ки берун аз ҷумҳурӣ низ харидорони зиёди худро дорад. соҳаи моҳипарварӣ яке аз бахшҳои даромадноки кишоварзӣ маҳсуб меёбад ва рушди минбаъдаи он дар таъмини амнияти озуқавории кишвар хеле муҳим ва саривақтӣ дониста мешавад. ҳукумати мамлакат барои рушди соҳаи моҳипарварӣ ва паррандапарварӣ то 6 сол имтиёз равона намуда онҳоро аз супоридани андоз озод намуд. акнун масъулин дар якҷоягӣ бо мутахассисони соҳаи моҳипарварӣ метавонанд корҳои моҳипарвариро пурра бар роҳ монда дар таъмини амнияти озуқавории кишвар саҳмгузор бошанд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 300 хоҷагиҳои моҳипарварӣ арзи вуҷуд доранд, ки сохтмони ҳавзаҳои моҳипарварии нав, чӣ дар ҷодаи гулмоҳипарварӣ, чӣ дар ҷодаи моҳиҳои гармидӯстдор, ки ду намуд дар Тоҷикистон хуб парвариш карда мешавад, ба роҳ монда шудааст. соли 2018 теъдоди хоҷагиҳо 270 хоҷагиро дар бар мегирифт. хушбахтона теъдоди хоҷагиҳо зиёда аз 100 та зиёд шуда омада, ки ба 370 та омада расид. ҷамъияти саҳомии пӯшидаи аквапорс соли 2011 таъсис дода шудааст, ки дар он се намуд гулмоҳӣ парвариш карда мешавад. гулмоҳӣ намуди нодир мебошад, ки на дар ҳама ҷо парвариш меёбад. дар анами ҳавзе ки айни ҳол мо нишастем, чӣ гуна моҳӣ парвариш меёбад? дар ин ҷо моҳии зар подшоҳӣ янтарни қарор дорад. теъдодашам хеле кам аст. ин завод моҳии худамон гирифтагӣ аст. икраша худамон тавлид карда буроварагӣ. соли 2018 ин парваришгоҳ 16 тонна моҳии хушсифатро дастраси аҳолӣ намудааст. масъулин тасмим доранд, ки соли 2019 ин шумораро ба зиёда аз 20 тонна расонанд. мушкилоти асосии соҳаи моҳипарвариро мутахассисон дар гарон будани доруҳои минералӣ ва кам истеҳсол гардидани хӯрокаи он медонанд. мушкилоти асосии соҳаи моҳипарварӣ ин расидани хӯрока, гарон будани нархи доруҳои минералӣ ва пораҳои маҳаллӣ, ки барои моҳипарварӣ бисёр зарур мебошад. чихеле ки қайд намудем, минтақаи Тоҷикистон минтақаи ҳафтум барои соҳаи моҳипарварӣ ташкил медиҳад, ки зиёда аз 200 рӯзи офтобиро дар бар мегирад, ки моҳиҳои гармидӯстдор дар ин ҷо нашунамои хуб меёбанд, ба монанди амури сафед, пешонағафси сафед ва зағорамоҳиҳо, ки иқлими Тоҷикистон барои онҳо обҳои мусаффо бисёр хуб ба роҳ монда шудааст. ҷиҳати таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти хушсифати ватанӣ ва пешгирӣ аз воридоти он ба кишвар моҳипарварон кӯшиш доранд, ки барои таъмини бозорҳои кишвар маҳсулотҳои ватаниро хубтару бештар истеҳсол намуда самти мазкурро боз ҳам рушд диҳанд. корхонаҳои истеҳсоли моҳӣ чӣ мекардагӣ гуфтем, ки зиёдтар аз 300 хоҷагиҳоро дар бар мегирад, ки хушбахтона тибқи барномаҳои маҷмӯавии солҳои 2018-2022 ки аз тарафи вазорати кишоварзӣ ҷумҳурии Тоҷикистон таҳия намуда қабул гардидааст, бояд истеҳсоли моҳӣ дар соли 2019 2340 тоннаро ташкил диҳанд. мо тасмим гирифтем, ки то охири сол зиёда аз 4500 тонна моҳиро истеҳсоли моҳиро расонем. барои таъмини бо гӯшти моҳӣ бояд корро дар ин самт ҷонҳок намуда мутахассисони маҳаллиро ба ин кор ҷалб намуда ба ин васила шумораи парваришгоҳҳоро зиёд намуд. дар ҳамин сурат метавон воридоти маҳсулоти моҳиро аз хориҷ ба кишвар коҳиш дод, зеро маҳсулоти моҳие ки аз хориҷи кишвар ворид мегардад наметавон онро пурра бехатар номид, зеро дар аксар маврид ин маҳсулот роҳи дарозро муҳлати тӯлонӣ тай намуда дар сардхонаҳои гуногун нигаҳдорӣ карда мешавад. ба андешаи мутахассисони соҳаи тиб ғизонокӣ он коста мегардад. чунин тадбири ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар рушди ин бахш мусоидат намуда дар рӯи кор омадани корхонаҳо хоҷагиҳои пуриқтидори моҳипарварӣ ба ғанӣ гардонидани бозорҳои истеъмолию нархи дастрас ба аҳолии кишвар замина мегузорад.